салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Юрист Тиҷей, ба ҳама тамошобинони видеороликҳои мо. Инак хостам як эълона баҳри ҳаматон пешкаш бикунам, барое ки донистани ҳаматон муҳиме ва боварӣ дорам ки беқарор интизори донистани ҳамин чиз будем, яъне ки интизори рӯзи числаи ид, барое ки дина рӯзи ҷумъа буд. Мардум вақти намози ҷумъа рафтам, дар ҳуҷра нагуфта буданд ки ид кая, яъне ки рӯзи чандумае, ва гуфтанд ки рӯзи 1 июн эълон мекунанд, мегӯянд ки ида кайда мемонад. хушбахтона ин ҳамин рӯз гуфтанд ки ид дар Тоҷикистон рӯзи чандум бояд гузаронида шавад, яъне иди фитр, иди рамазон дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 5 июн таҷлил хоҳад шуд. Дар ин бора шӯрои уламои марказии исломии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул кард, яъне ки иди рамазон рӯзи 5 июн мегзарад. 5 июн дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар дигар давлатҳо ман намедонам, ман тоқа дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дорам. Ва чӣ гуфтанем, инак бародаро, рамазонам қариб ки ба охир расид, 2-3 рӯз дигараш мондаед. худованд ибодатҳои кардагии моро, рӯзаҳои гирифтагии ҳар яки мову шуморо қабул бигардонад ва дар ин моҳи мағфират худованд гуноҳҳои мову шуморо авф бикунад, яъне ки бубахшад. ва садҳо рамазони дигара худованд ба тани солиму ба вақти хушу ба сарҷамъӣ бо мо бубинем ва рӯзадорӣ бикунем. Инак ҳаматона ба омади иди фитр табрик мегӯм. Сарбаланду хонаобод бошед. Чӣ орзуву мақсаде ки дорем, ба орзуҳову мақсадатон бирасен. худованд ватани азизи моро боз ҳам ободтар бикунад ва ҳамеша нигаҳбонаш бошад. ҳар касе ки ба ватани мо бадӣ мехоҳад, худованд вая хору залил бигардонад. ҷамъбаст мекунем видеоролика дар канали ма Юрист Тиҷей. подписатсия кунед ва як бор дига мегӯям ки иди рамазон рӯзи 5 июн. дар паноҳи Аллоҳ бошем бародар.